Ҳо, дар ёд дорам. Кӣ буданд? Бобоқулов, номаша намедонам. Аз киҷо мешидам? Аз ноҳияи Вахш. Имрӯз рӯзи омӯзгорай, барояшон чӣ орзу доред? Ман барояшон тансиҳатӣ, хайр, рӯзҳои нек, соғ саломатию ва барои вай рӯзҳои хурсандиро орзумандам. Бале, чаро не? Аввалин омӯзгорам Файзуллоев Хонназар аз синфи як то синфи се ба ман дарс мегуфта буд. Аз куҷо омадед? Аз ноҳияи Варзоб, аз деҳаи худам, деҳаи Зуман. Имрӯз рӯзи омӯзгорон аст, барои онҳо чӣ таманно доред? Бигзор ҳамеша ба шогирдон дарс гӯянд, сояашон аз сари шогирдон кам набошад ва умри дарози саъдиёнаро барояшон хоҳон ҳастам. Кӣ буданд? Қурбонов Нурулло. Аз куҷо мешидам? Ай Московский, Ҳамадонӣ. Имрӯз рӯзи омӯзгорай, барояшон чӣ таманно доред? Хай, Худо раҳматш куна, гузаштагиай раҳматш куна, ҷоша ҷаннат куна, сафи ҳами устодора бисёр куна. Дар ёд дорам. Кӣ буданд онҳо? Баротова Эргашой. Аз куҷо мешидам? Ай ноҳияи Мастчоҳ. Имрӯз рӯзи омӯзгорай, барои онҳо чӣ орзу доред? Мехоҳам, ки ҳамин муаллимаи ман дар зиндагӣ, мақсад, дасти камро набинад, чашми чашмаш, мақсад, оби дидаро набинад, ғами зиндагиро набинад, дар зиндагӣ ҳамавақт ба пеш бошад. Кӣ буданд онҳо? Камолов Шодӣ. Аз куҷо мешидам? Аз вай Зағиртӣ. Имрӯз рӯзи омӯзгорай, барои онҳо чӣ таманно доред? Тамоми хушиҳои дунёра барои омӯзгоро, ки барои мо меҳнат карданд, моро дастгирӣ карда, илм омӯхтанд. Фамилияш дар ёдам нестана. Номашон чи? Холмад ном доштанд. Аз куҷо? Аз Ҳамадониам, аз Мирсаид Ҳамадонӣ. Хуб, имрӯз рӯзи омӯзгорай, барои эшон чӣ таманно доред? Омӯзгори ман айни ҳол, чӣ гӯям, яъне ки ба нафақа баромадагиай, ба вай саломатӣ, умри дароз ва дар зиндагиашон баракат хоҳонам.